حاضرین گرامی، مهمانان را قدر خیلی که در بالا ذکر کرده بودیم، امروز در مهمانی ما و شما پهلوانان زیاد از جمهوری تاجیکستان اشتراک دارند. بختیار پهلوان، پهلوانی ناحیه لخش داده می شود. با میدان یکم از طرف دستی راست داور حفیظ‌الله ناحیه لخش، محمد ناحیه نورآباد. وقت 3 دقیقه. تاجیکستان امروز در اینجا حضور دارم. بار دیگر خوش آمدید میگوییم. من خوشبختانه پهلوان از جمهوری برادری ازبکستان محسن حسام‌الدینов در اینجا اشتراک دارد. با میدان میخوانیم خورشید مجیدов، فریدون میرشریفов و سامانجان پهلوان از جمهوری من در اینجا اشتراک دارد. شما را پهلوانان محترم از نام مردم ناحیه لخش مخلصان و ناحیه لخش خیر مقدم میگیم. شما را تحت کفکوبی های مخلصان شما به میدان دعوت میکنیم. یک کفکوبی برای پهلوانان نامدار، اینچنین پهلوانان نامدار ناحیه لخش، بشیر پهلوان، شیرعلی پهلوان، پیر محمد پهلوان در اینجا اشتراک دارند. اینها را نیز به میدان میخوانیم. مرحمت پهلوانان محترم به میدان برایید. در میدان یکم در میدان یکم از طرف دستی راست داور رحمان علی ناحیه لخش، محمد رضا جماعت خویی ناحیه رشت. بشیرم ببراید دیگروشم کدوم با در دوغری مشرد کشنه دوام میکنید. بروید پهلوانان، پهلوانان آماده باشید، اینجا بروید کنید. و میدان دعوت کرده می شود لایق ناحیه رشت، کمال‌الدین ناحیه لخش. لایقов به میدان یکم دعوت کرده می شود. لایقов رشت، کمال‌الدین لخش. به میدان دوم دعوت کرده می شود محمد لخش، فردوس ناحیه تاجیک‌آباد. چند کس دیگه نشامولوما. میدان دوم Дақиқа дасти охирон аст ва майдони якум аз тарафи дасти рости довар Лоиқов ноҳияи Рашт, аз тарафи дасти чапи довар Камолдин ноҳияи Лахш. Майдони дуюм даъват карда мешавад Муҳаммад Лахш, Фирдавс ноҳияи Тоҷикобод. Майдони дуюм ба майдон даъват карда мешавад Муҳаммад Лахш, Фирдавс Тоҷикобод. Тайёрӣ бинанд. Муҳаммад Лахш, Муҳаммад ноҳияи Тоҷикобод. Тайёрӣ бинанд. Лахш, Насрулло Лахш. Илтимос мекунем ки майдон Муҳсин майдон Маҷидов Башир Палавон майдон یعنی کجا دارم ما پهلوان که نداشته بیا سعید منیر باشد. Фирдавс Ахмедов мана ку палвонора бирор дар ҷо шидагиям. Фирдавс бачаҳо қати биброрем палвонора майдонда. Қурбоналӣ доранд шинанд. Аз тарафи дасти рости довар Муҳаммад Паҳлавон Лахш, аз тарафи дасти чапи довар Фирдавс Паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Вақти ино 3 дақиқа. Дар дақиқаҳои аввал ғолибият ба Муҳаммад Паҳлавон. Дар майдони дуюм аз тарафи дасти рости довар Муҳаммад Паҳлавон ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чапи довар Муҳаммад Паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Дар дақиқаҳои аввал ғолибият ба паҳлавони Раштӣ дода шуд. Мана дар мобайн дар болои ду паҳлавоне ки дар дуюм гирифтаестанд 200 сум мана дар болои солими шумо илова мекунад Убайдулло. در دقیقه‌های آخری غالبیت به محمد پهلوان تاجیک‌آبادی داده شد. در майдони дуюм аз тарафи дасти рост Нисратулло Паҳлавон ва Иззатулло Паҳлавон, ҳар ду паҳлавонҳои ноҳияи Лахш ҳастанд. Вақти инҳо 4 дақиқа. Ҳамин паҳлавоне ки ҳозир ғалаба кард куҷо шуд? Муҳаммад Паҳлавон уна пеши боло бурда, онҷа бо тӯҳфа дорӣ дар номат. ҳозир паҳлавоне ки ба Муҳаммад гирифт куҷо шудаму ғалаба кард? Аз тарафи дасти рости довар Фатло паҳлавон ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чапи довар Умед паҳлавон ноҳияи Нуробод. Убайдулло мо дар ҷиҳатиш насибиш намедад. Илтимос, бироед, нест. Кани Маҷидов майдон биро, дар боло ягон чӣ мемонем. Башир биро, Муси Муҳаммад Раҷаб Тоҷикобод биро, Муҳаммад Тоҷикобод бироед, Саид Мухтор Нуробод, Саид Мухтор Муси Советский дина дар чӣ курсӣ гирифт. Кани ба яъне паҳлавонои калоне мегӯяд дар гиҷа ва ё мумкин нестанд дар инҷа. Шумо эълон кунед инҷа. Саид Мумин буро. Аку пуштии хел намешавад ки мо бироем болои чӣ каштани паҳлавон кунем, майдонаш бироем. Бардор, бардор! Уч! Саидуддин паҳлавон дар ҷои абор пеши паҳлавон биё, додо ба амалдӣ. Як бор пеши мо биё, бар пеши баландгӯяк. Ина нун шуад да. Самбуса да пеш я чашм. Точка, точка. Тайёрӣ бинад Хуршед Лахш, Шамс ноҳияи Рашт. Тайёрӣ бинад Лоиқов ноҳияи Рашт, ноҳияи Лахш. Саид Мумин паҳлавон барои мо шудаги як майдон биро да мардум бинад. Як биро. Биши бача. Бишне. Биши дар ҷой. Паҳлавон дар майдон. Талабкор аз Тоҷикобод, талабкор аз кадом ноҳияе бошад инҷа. Фақат намегем ки Лахш шува, аги ҷое боша марҳамат, майдон. Мана як кафкӯбӣ ба ифтихори Саид Мумин паҳлавон мезанем. Мухлисон, мана касе паҳлавонҳо хоҳишманд бошад, марҳамат, мана Саид Мумин паҳлавон мана дар майдон аст. Ба майдон даъват карда мешавад Лоиқов Рашт. Башир паҳлавон натиҷаи биро. мегӯм Башир паҳлавон майдон биро. Дар майдони якум аз тарафи дасти рости сардовар Лоиқов паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод Рашт бахшид. Аз тарафи дасти чап Бинёмин паҳлавон ноҳияи Лахш. Вақти инҳо 3 дақиқа. Башир паҳлавон шумо майдондор ҳастед. Тайёрӣ бинад Сомон паҳлавон ноҳияи Нуробод, Салмон паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Барои майдони якум тайёрӣ бинад Сомон паҳлавон ноҳияи Нуробод, Салмон паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Бачаи мулло бубурм. Че? Не, не, нигоҳ. Таниш мешапа? Лабай сардор. Алло. Сфет шапи, сфет газ. Мо барш намешавем кас. Телевизор зори. Сфет шапи. Алло. Бачаи мулло раби. Майда козур гуфтааст. Пара? Дар ҳаминҷо дар майдон штак аст. Як тавақш биёред, барш бимоне, хоҳишманд марҳамат бия дар барш қувват як соли дар як тавақ мо дар барш Кия чор? Бачаи мулло. Холодильник ягон боқай шитрай бумон. Ина ба номи Саймуми паҳлавон як духовка, як холи мондагӣ ина марҳамат. Паҳлавоно паҳлавоно Саидмумин штагия ягон кас мувофиқ худаш бояд мо як солима илова мекунем. Нест чизи гуфтагӣ. Мана раиси муҳтарам ҳамин раисага мега кадом паҳлавони мувофиқ паҳлавони хуб биброяд мо як чи иловааш мекунем. Хеле наисти. Бирӯед майдон. 5-6 паҳлавони калон ҳаминҷо як якбора мошин хеле бирӯед мебинем мувофиқи худаш солим бишавад. Аз тарафи дасти рост дар майдони Сомон паҳлавон Нуробод, аз тарафи дасти чап Салмон паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Вақти инҳо 4 дақиқа. Майдони якум Озар киян? Паҳлавоно киян? Озар Хуршед Тоҷикобод, Шамс ноҳияи Рашт. Тайёрӣ бинанд Холид Рашт, Фарҳод Тоҷикобод. Ина Муҳаммад паҳлавон майдон биро месан ноҳияи Тоҷикобод. Кадоми талабгор аст солими назмони марҳамат. Муҳаммад нази доваро бира. Нази доваро. Мана муҳтарам тамошобинон, мухлисон дар майдон Муҳаммад паҳлавон мана ба хотираш як кафкӯбӣ мана дар паҳлавон мана касе хоҳиши талаби хувозмоӣ дошта бошад марҳамат омада дар паҳлӯи паҳлавон шидед. Майдон якумоза. Чӣ? Аз тарафи дасти рости довар Холид паҳлавон ноҳияи Рашт, аз тарафи дасти чапи довар Фарҳод ноҳияи Тоҷикобод. Вақти ино 3 дақиқа. Субҳон Муҳаммад тавақ Муҳаммад. Башир Айлахш, ҷой бурои бача. Рашод фоиз ҳамин варзишгоҳ Айлахшам буро кубине чӣ хел мегири буро? А бача дар ҷои? Паҳлавонои ноҳияи Лахш соҳибои майдон биёҷад, дар майдон бишине, майдондорӣ куне. Башир паҳлавон, Пирмуҳаммад паҳлавон, Шералӣ паҳлавон, Нуралӣ паҳлавон, Насиб паҳлавон, марҳамат бия майдондорӣ кунӣ. Ба номи Муҳаммад паҳлавон ина як тавақ мондем. Марҳамат, кадоме агар хоҳишманд аст биёяд қувваозмоӣ кунад. Акаҷо, дами эфири мо дро кубин шурӯъ аст, часпида часпида бошад, тари сиёка ман бро мешавад. Не, эшони Бадрдин, эшони Бадрдин, та агар гӯштингир мебудӣ, аввал мебумадӣ. Кадрш безе боша, агар ута сиёка аввал мебумадӣ, мо сидо қади кашкаш мекардӣ. Мақсадат чи аст? Э бача, برو همونجا یک سالی میتی همین یشونی بدبین فاجعه شکلیم شد جریبت. سبحان سبحان همین یشونی بدبین یک فاجعه بتیا الان چیز میتی ادیان داری میکه داری یک باری همین یاری تیوی یک بار بیا نزدی میدان. Барои доварӣ ба майдони дуюм омадиҳед. Қурбоналӣ, ташаккури калом ба шумо. Як кафкӯбӣ барои доварии Қурбоналиҷон. Ина ба саймӯи паҳлавон як тавақ монда шуд, на марҳамат. Як кафкӯбӣ мекунем, марҳамат кадме биёяд мекунам. Ина масофаи роҳи Душанбе Лахш камтар дуртара, паҳлавонои наврас ҳамиҷа омаданд. 2 нафар Юсуф будан, 1 нафар Юнус нав расидан, на марҳамат як кафкӯбӣ бароям ё мекунед. Бале, ман ҳаминҷа мухлисо таклиф доранд аз тарафи рости мо ки Башир паҳлавон буброя ба ягон таим паҳлавонот гира. Мана Сайдмумин дар майдон аё ба Сайдмумин мана қарсак мезананд ки буроя. Башир кане киҷо дайта? Ин майдони тай бояд пешсаф бошӣ, на ин ки ба ҷо шоида бошӣ. Маҷидов дар ҷой. Маҷидов бро. Аз дар майдони дуюм аз тарафи дасти рости довар Искандар ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чап Муҳаммад Мусо ноҳияи Тоҷикобод. Вақти но 3 дақиқа. Тайёрӣ бинад. Аз ба майдон даъват карда мешавад Бахтулло Лахш Ҳусейн ноҳияи Тоҷикобод. Бахтулло мана 4 та победа кард, як солими созтарш буд. Як пушт дори, гӯсфанд дори, чӣ? Ина дар майдони дуюм Холид паҳлавон аз ноҳияи Рашт ғолиб омад ва ин аз тарафи шахсҳои саховатпеша боз $100 дига монда. Кадоме хоҳиши поозмоӣ кардан дошта боша, марҳамат биёр поозмоӣ кунад. Як кафкӯбӣ баҳри ҳамин паҳлавони ноҳияи Рашт. Холид Шаҳбур аз тарафи дасти рости довар Шаҳбур паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод, аз тарафи дасти чапи довар Шаҳидулло паҳлавон ноҳияи Нуробод. Вақти но 3 дақиқа. Солими Лахш ноҳияи Тоҷикобод, Рашт, Нуробод ва дигар паҳлавоное ки аз шаҳри барои майдони якум тиёрӣ бинад Носир паҳлавон Лахш, Аъзам паҳлавон ноҳияи Лахш. Як қарсак барои Башир. Башир аз хати Саимумид Умон солими Онҳо солими нағзмо ҳар душон вазношон гаронай бачаҳо паҳлавон мегиранд. Ина дар майдон Башир паҳлавон, яке аз паҳлавонҳои номии ноҳияи Лахш дар майдон аст. Як кафкӯбӣ баҳри паҳлавонам кафкӯбӣ мезанем. Башир он рӯз дар чемпионати Тоҷикистон сазовори ҷои сеюм кард. Бисёр ифтихор аст. Ҳозир дар дастаи мунтахаби зудочиёни Ҷумҳурии Тоҷикистон аъзо шуд. Як кафкӯбӣ баҳри ҳамин паҳлавони ба майдони дуюм даъват карда мешавад Бахтулло паҳлавон ноҳияи Лахш, Ҳусейн паҳлавон ноҳияи Рашт. Марҳамат додо. Аз тарафи дасти рост довар Бахтулло паҳлавон ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чапи довар Ҳусейн паҳлавон ноҳияи Рашт. Вақти ино 3 дақиқа. Солим ино як холӣ. Майдони якум вақт тамом. Ҳар ду паҳлавон. Мутасаддиҳои ҳамин майдон наздик кинед паҳлавони калона. Шумо чӣ кор мекунед? Ин қоидаи паҳлавонҳои касак кун ки нозу нус мекунад. Ина як кафкӯбӣ мезанем ва аз собиқадорои адоҳо талаб мекунем. Саймумин паҳлавон Башир паҳлавон Башир паҳлавон ноҳияи Лахш, Саймумин паҳлавон ноҳияи Рашт, ҷамоати Ҳоӣ. Шумо ҷавонӣ мегзарад. Нишон дид касе касеро мезанад. Ай не, паҳлавонро хатида намемонад. Шумо накунед, мардума тамошо мекунад. Як қарса. Ина як як кафкӯбӣ мезанам. Ина як кафкӯбӣ мезанем. Ина айёрӣ минам Башир паҳлавон Лахш, Саймумин паҳлавон ҷамоати Ҳоид ноҳияи Рашт. Солим ино як холодильник ва аз номи соҳибкор 500 сумига пул. Бахтулло паҳлавон ғолиби майдон. Як қарсак мезанем. Дар майдони якум аз тарафи дасти рости сардовар Носир паҳлавон ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чап Аъзам паҳлавон ноҳияи Рашт. Вақти инҳо 4 дақиқа. Барои баҳри ҳамаи ҳамин паҳлавонҳо як кафкӯбӣ мезанем. Дар майдони дуюм аз тарафи дасти рости довар Сайдашраф паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод, аз тарафи дасти чапи довар Мумин паҳлавон ноҳияи Нуробод. Вақти ино 3 дақиқа. Солим ино як қолини калон. Тайёрӣ бинанд. Сорбон Муҳаммад Карим ноҳияи Тоҷикобод. Ина дар номи паҳлавони Раштӣ Холид ки ғолибият дорад 400 сомони дигар хоҳиши овозбоӣ кардан дошта боша, марҳамат. Муҳсин, ҳаминҷа боши бро, Муҳсин. Муҳсин аз Ӯзбекистон. Кӣ мекард ҷои Муҳсин? Қатии Муҳаммад кӣ гирифт ина? Паҳлавони Раштӣ броед. Паҳлавони Раштӣ гирифта буд, ничья карда буд. Броед яъне. Тайёрӣ бинанд Сорбон паҳлавон Лахш, Муҳаммад Фарид паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Ёри раҷили Мирзоев, Субҳон, ҳамин Амирдин бигирай довар, паҳлавонро бироранд, пара кунанд. Мана хто ташкилотчи бикашин ай дуруни одамо бурорен чӣ муштани давда? Муҳсин Хуршед акиҷое бурои яктатун якта бурода боло солим мемонед. Акаоши. Мана Парвиз аз Рашт палавон биромад дар майдон. Тарафгораш боша касе бирояд. Мана қадам зада истааст. Мана бишина мегам. Партош! Парто! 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 Бро, ай ба намедиш ба ҷо шуда дидестед. Бро бача дар майдон мухлисо таклиф доранд. Бро бача ин наврӯзӣ мегзарад, як рӯз ду рӯз як ба ҷо шудан дар палӣ. Кист? Лутфулло. Лутфулло. Маҳмараҷаб бар бари Парвиз бишну. Рост пура. Ҳар душон мазбушон яга қомат қоматушон яга солими нағз мемонем. Муҳаммад Раҷаб ғолиби давраи нояи Тоҷикобод. Майдони дуюм якум тайёрӣ бинанд Диловар. Айбурҳон Рашт. Ина хоҳиши халқ, хоҳиши худи ту варзишгарда Маҳмад Раҷаб паҳлавон хати Парвиз паҳлавон қоғозлоӣ мекунанд, як кафкӯбӣ мезанем. Ҳар як яхдони калон бо илова мекунем. Як қолини дигар мана омин. Аллоҳ акбар. Ne Dilovara? Dilovara. Ғолибият ба Сайдашраф паҳлавон аз ноҳияи Тоҷикобод. Шорт шорт сфет кия? Диловар. Диловар. Шорт сфет кеманесио кабул. Муҳаммад ро дар Муҳаммад ноҳияи Тоҷикобод. Дар дақиқаҳои аввал ғолибият ба Диловар паҳлавон паҳлавон Лахшӣ. Мана тайёрӣ бинанд. Башир паҳлавон ноҳияи Лахш, Саймуддин паҳлавон ҷамоат деҳоти Ҳоид ноҳияи Рашт. Тайёрӣ бинанд. Маҳмад Раҷаб паҳлавон Тоҷикобод, Парвиз паҳлавон ноҳияи Рашт. Тайёрӣ бинанд Пир Муҳаммад паҳлавон ноҳияи Рашт, Муҳаммад паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Есть до Москвы? Дар майдони дил аз тарафи дасти рости сардовар Бахтовар паҳлавон ноҳияи Нуробод, Холид паҳлавон ноҳияи Рашт, Муҳаммадмусо паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Ки? Qual? Ва дар майдони якум аз тарафи дасти рост Бахтовар паҳлавон Нуробод, Миралӣ паҳлавон ноҳияи Лахш. Не, Саймин 왔어. 안 와? Дар дақиқаҳои аввалӣ ғолибият ба Миралӣ паҳлавон шуд. Доварӣ марҳамат. Мана муҳтарам мухлисон як кафкӯбӣ мекунем ба хотири ин ду паҳлавони номдори ин диёри мо. Аз тарафи дасти рости сардовар Башир паҳлавон ноҳияи Лахш, аз тарафи дасти чап Саймумин паҳлавон ҷамоат деҳоти Ҳоид ноҳияи Рашт. Вақти инҳо 5 дақиқа. Io che meno problema questo. Oh, Odina non da. Ана гӯш кунед. Мисоли азизи меҳрубон. Бубинед, дар болои ду паҳлавон як халадоники қимат, як қолӣ, як духовка 500 сом. Дар болои машин. Ана ҳар душта худованд ота кадомеш ки ғалаба карданд, золиморо мегиранд. Давомаш тир. Давомаш тир. Наҷм бача. Рада да пеш тайпши. Гӯш кунед. Довар. Довар инҷа ҷои баҳона нест. Наҷм бисёр. Мусобиқаи давлатӣ бошад. نه چیزی هم دیگه باز دیگه. Ya zarda kay. عجب راز بر کیکو. آه نه نه. دینا یک پهلوانای ازبکستان اگر همینجا میپدن ما پرها را علیش میکنیم وقتی نیست های مهمان ها رفتگی مجبوره که همین دو کسا گیرن پهلوانای بهترین تاجیک‌آباد و رشت. Амрди, бо бигиран дигар нест кеманор аз мери башир бигиран. Аз броварда бояд хат Бигире, бигире, саймон, бигире, бача. Бигире, ҳеҷ чиза раис. Дод зане? Neki hay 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 hay. Саймумин Айғармай, Башир Ҷиргатол. Саймумин Ғарм, Деҳӣ. Башир Ҷиргатол. Алло. Биган шу ки берунам иҷозат. Тоҷикобод Парвиз ноҳияи Рашт. Низомномаи гӯштини лили тоҷикида чор чини кардааст. Остини кемано дурмон вай дуруст аст. Даст медурояд низомномаро тасдиқ шудагӣ. Ай башида. Айна Муҳаммад Раҷаб ноҳияи Тоҷикобод, Парвиз ноҳияи Рашт. Дӯстони азиз, меҳмонони гиромӣ, ман дар майдон Абдулло Лоиқов аз ноҳияи Рашт, чемпиони Осиё оид ба дзюдо ва самбо, яке аз ҷавонони беҳтарини минтақаи Рашт, ифтихори варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, парчами Тоҷикистонро дар арсаи байналхалқӣ баланд бардоштагӣ ҳастанд. Соли гузашта наврӯзии манами ноҳияи Рашта як мошин шуда буд ва ҳам мошина ба ҳамин интернат тӯҳфа карда буд. Мана касе хоҳишманд ҳастанд, бояд ба Сунатулло аз сулолаи Лоиқовҳо аз ноҳияи Рашт, паҳлавонои ноҳияи Тоҷикобод, ноҳияи Рашт, ноҳияи Лахш, Нуробод, кадоме хоҳишманд ҳастанд, мана Сунатулло Лоиқов дар майдон нишастагӣ ҳастанд. Марҳамат, бирояд. Аз тарафи дасти рости довар Бахтулло паҳлавон ноҳияи Рашт, Лахш, аз тарафи дасти чап Ҳафизулло ноҳияи Рашт. Бахтулло Амонов паҳлавони ҷавони ноҳияи Лахш ба 6 ҳарифи худ ғолиб ромадагиай, манаи ҳафтум мусобиқа шуд. Тайёр бинам Муҳаммад Раҷаб паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод, Парвиз ноҳияи Рашт. Тамошобинои азиз, Саидмумин паҳлавон ва Башир паҳлавон дар майдон ҳар ду беҳтарин варзишгарои минтақаи Рашт ҳастанд. Башир паҳлавон дар соли ҷорӣ моҳи феврал дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дзюдо дар вазни ҷамъи 100 кило ҷои сеюм сазовор гаштагӣ ҳастанд. Саидмумин паҳлавон яке аз чеҳраҳои варзиши минтақаи Рашт ба ҳисоб бачаҳои шукнам бугу. Як соат агӯш меравам ба қапидан. Инам воля бояд тиям. Ӯям ҷои шапидиш. Лоиқзода якта пиласоз. Якта пиласоз. Мана касе ки Паҳлавон Сунатулло Лоиқов, ягон кас талабгор бошад, манама паҳлавонои ноҳияи Тоҷикобод, ноҳияи Лахш, ноҳияи Нуробод. Шараф паҳлавон, Шараф паҳлавон аз ноҳияи Нуробод. Агар шогирдон оварда бошӣ, маълумот бирор майдон. Аз ноҳияи Нуробод Шараф паҳлавон. Амирди, ҳаминҷо паҳлавони гаронвазн, айдурун агар брасо ҳали чиро берна нагардондо то ахира брава. Ай молодец. Бахтулло, Бахтулло кани. Бахтулло дар майдон. Муҳаммадалӣ дар Бахтулло. Дар дақиқаи дуюм ғолибият ҳисоб ба Бахтулло Амонов аз ноҳияи Лахш дода мешавад. Мана ҳафтум ҳарифи ҳафтуми худро ба тахтапӯш хобонд. Ана Бахтулло Амонов 100 сомон. 100 суми дигар аз Маҳаммадалӣ бигирам. Маҳаммадалӣ 100 сомон аз номи Маҳаммадалӣ, корманди шӯъбаи Бахтулло паҳлавон. Ман аз хоҳишманд бошам, марҳамат, паҳлавони ҷавони ноҳияи Лахш. Аз тарафи дасти рости довар Сорбон паҳлавон, ноҳияи Лахш. Аз тарафи дасти чап Муҳаммад Фарид, ноҳияи Тоҷикобод. ҳамон буд ке мали намеомӯзалам. Ой уси бере. Баъд гом брам. Чӣ? این سر سعید مومین بشیر گوش کنید. شما هر دو که ریزه داره میدون گرفتن ریزه باشد گوش کنید. احترام کرده گوشتین گیرید روبید نکنید. پس زدی چی گفت داره میدون بگیرید. شما چی میگید؟ بگیرن بگیرن بگیرن. هوشو که وقتی وقتی مردم ترتیب وقتی مردم ترتیب Hasni mobil. Terror زده که به شما میرن ماشین نگرفت فیرم. کی کی را زده بود ماشین رو؟ خانه میگم چاپ زدگی او بیگم میتید بچه سوربون منا پریزه یو بالان یو رقینه پشتین یو قینه یو بالان مسابقه خفته یو رومانتیکو барои доварӣ кардани Муҳаммад Раҷаб ва Парвиз паҳлавон Аминҷон паҳлавон аст. Аминҷон Аҳмедов паҳлавонро нигоҳ дорад шуморо. Калак майда капир. نه دوباره دوباره نه. از طرف دست راستی محمد رجب پهلوان از ناحیه توجیکاباد، از طرف دست چپی داور نمیدونم که Кор бора ҷиғил кай. Ёра ё мегӯ ки то шаб гана мегирӣ ё гана мегирӣ. Боз биё гӯш тамошо кун. Бо Парвиз ресия. واقعا سبکترم که حالو کار میدرویم. Эраҷ паҳлавон аз ноҳияи Тоҷикобод. На майдонро Эраҷ аз ноҳияи Тоҷикобод. Дар чорабинии имрӯзаи мо чемпиони Осиё байни наврасон Разиялло Лоиқов ҳамҷа аз ноҳияи Тоҷикобод. Тамом ҷавоб шудадам. Паҳлавонои ноҳияи Рашт, Шералӣ паҳлавон ва Нуралӣ паҳлавон аз деҳаи Майдонтерак, ноҳияи Лахш. Шералӣ паҳлавон ҳамҷа ҳастӣ? Шералӣ паҳлавон майдонро. Вақти ҷудо кардаи паҳлавони Башир ва Сайфон ба охир мерасад, тайёр ҳаракат не паҳлавонҳо. Дақиқаи охирони қувваозмоии Башир ва Сайфон. Муҳаммад паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Сунатулло Лоиқов, паҳлавони ҷавону умедбахши Ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони Осиё ва чемпиони Осиё аз намуди самбо ва дзюдо. Марҳамат, дар майдон шишагӣ ҳастанд. Паҳлавонои ноҳияи Тоҷикобод, ноҳияи Нуробод. Шараф паҳлавон аз ноҳияи Нуробод. Паҳлавонро даъват набошед, брор. Шараф паҳлавон. Як бор майдон биё, Шараф паҳлавон. Ана паҳлавонот. Ёрам будам мусобиқа дорӣ шо ана. Я бале. Чӣ гап ҳай? Эраҷ паҳлавон Тоҷикобод. Дигаратонро эҳтиром кунед, Баширу Сайфомин. Шиликои якдигаратонро натонед. Шумо бо падар дӯст, бародар салом алейкум. Шурӯъ гӯштед. Шералӣ паҳлавон. Шералӣ паҳлавон, ҳамҷа боши майдонро. Шералӣ паҳлавон. Нахез бачаҳо. овардааст ки.